бародарон ва хоҳароне ки дар шаҳри Москва қарор доранд ва нияти гузаштан аз сарҳадро доранд, ба шумо як бародари тоҷикро тавсия медиҳем, ки шумо ба он шахс муроҷиат кунед. Шуморо аз ҷои даркорӣ гирифта аз сарҳад мегузаронад. Аз Москва ба Тоҷикистон ва аз Тоҷикистон низ ба Москва сафар мекунанд. Ва инчунин аз номи канали мо, яъне Юрист Тиҷей, ба онҳо муроҷиат кунеду ба худ тахфифҳо бигиред. Дар рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. салому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаи мо. Инак сар мекунем барномаи навбатиро ҷавоб ба ҳамун саволҳои додагитон. Сар мекунем якум савол. Номаш G Pro Конибодом навистагӣ будай. Савол додай: ака савол, духтара маҷбуран ба шавҳар битиян агар ба ҷавобгарӣ мекашанд падару модари духтара ё ки не? Дар як ҳолат ба ҷавобгарӣ мекашанд падару модари ҳар ду тарафа, дар ҳолате ки агар духтар ноболиғ бошад. Дар ин ҳолат ҳам бачара ба ҷавобгарӣ мекашанд, ҳам падару модарша. А дар ҳолате ки духтар совершеннолетняя уже 18 болае, ин мутобиқи қонун ягон моддао ягон чӣ наёмадае ки ба ҷавобгарӣ кашида шавад. Мисол, агар маҷбураки шавҳараш битанд, духтар муроҷиат кунад ва падару модарша ҷавобгарӣ бикашанд. Дар қонун наёмадае, хеле гап нест. То ки низ совершеннолетний набоша, ҳаққу ҳуқуқи муроҷиат кардан надорад духтар. ҳамун ҳолата метавонанд ба ҷавобгарӣ бикашанд. Мегзарем ба саволи дуюм. Шава додаи савола: салом, саволи ма чунин ай бародар, ҳамин реперҳо ба зидди якдигаршон реп мехонанд, яъне дис мезананд. Агар ӯ репаш ҳарифша дашномо тияд, яъне ҳақорат кунад, ба ҷавобгарӣ кашида мешава ё ки не? Албатта ки як бор дига салому алайкум Шава бародар. Албатта ба ҷавобгарӣ мекашанд, барое ки шаъну шарафи инсона пас задан и бениҳоят ҷавобгариҳои вазнин дора. Баъд шаъну шарафа решенияша суд тоқа мемрора. Мақсад ӯ мебинад чӣ ҳақорат кардагиай ё ки чӣ кор кардагиай, шаъну шарафи ӯра чӣ хеле пас задагиай. Дар ҳамин ҳолат суд ӯра ба ҷавобгарӣ мекаша. ира ҳуқуқу вайронкунии маъмурида дохил мекунанд ки ҷаримааш мекунанд. Мақсад ти як кас ҳақорат мекунӣ, вай мерава ай болои ту ариза менависад. Дар ҳамин ҳолатра ба ҷавобгарии маъмурӣ мекашанд, штрафт мекунанд. Штрафш хай уҷа суд худаш муқаррар мекунад ки чанд сум меспорӣ. Инам ҷавоб ба саволи ту. Мегзарем ба саволи сеюм. Номаш будай типа блогер. Савол додай: агар 16 сола духтар қати алоқаи ҷинсӣ кунӣ, духтар розӣ боша, ба ҷавобгарӣ мекашанд ё ки не? Агар ӯ низ совершеннолетний боша, ӯ худшам розӣ боша, дар ин ҳолатра ба ҷавобгарӣ мекашанд. Ай 7 сол то 12 сол ай озодӣ маҳрум мешавад. Яъне ки то 12 сола тра турма мекунанд. Агар духтар розӣ ҳам боша. Бо ҳолатҳое ҳаста ки духтар розӣ нест, мақсад ту маҷбуракӣ мекунӣ амура қатиш алоқаи ҷинсӣ, низ совершеннолетний ин ҳолатда камтар статьяш баландтар ай бо ай 12 сол то 25 сол ай озодӣ маҳрум мешавад. Ҷавоб ба саволи сеюм буд. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Номаш навистагӣ Студия Холов. Салом ака, хонае ки ай падар мерос мондагӣ ба ду акаву додар. Хонаи додар документ надошта боша, метавона ака бигираш. Бародари азиз, салому алайкум, худат савола пурра ва дуруст надодай. Ба фикрам ҳамин савола як бор хӯтам фаҳм намефаҳмам чӣ савол додагӣ. И хелае ки хона бе документ намешава. Кадом хона бе документ ай? Вақти хона бе документ боша, ту ки ҷо даъво мекунӣ, чӣ кор мекунӣ? Саволтан нодуруст додай, нопурра додай. Узр ки чӣ ҷавоб дода наметавонам аз ин саволот. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Номаш будай Тоҷикон ТВ. Дар ҷанг кор заниву ун намра, тура штраф мекунанд ё ки ягон чизи дигар? Дар ҷанг агар кор заниву ун намра, тура албатта ки ба ҷавобгарӣ мекашанд, штраф намекунанд. И ҳар як ҳамин модда ба худаш бо қисм дорад. Чӣ хеле ки ҳамин вариантаи А, Б, С, Д, ёрам ҳам хеле қисми 1, қисми 2, қисми 3 ҳам хеле дорад. Ҷавобгарӣ ҳар як қисмаш ҳар хеле, яъне ки озодӣ ба ҳар қисмаш ҳар хел маҳрум мекунанд. Зависита ҷанги кадагите, ту барои чӣ ҷанг шидагӣ? Ту барои ягон чизи хита ба даст овардан қатъи ӯ ҷанг шидагӣ ё ки қасдан кардагӣ? Ба ҳамин хотир ё ба ҳамун қисмҳои 1, 2, 3 дохил мешаванд. Ҷавобгарӣ ҳар кадомаш ҳар хеле. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Салом алайкум бародар. ҳамин саволи маро ҷавоб медодем. Вақте зану шавҳар ҷудо мешаванд, якта фарзанд доранд. Зану шавҳар даъво барои фарзанд кунанд, оқибат ба мард мемонад фарзанд ё ки ба зан? Дар ин бора мо чанд бор гуфта гузаштем.
мард дар ягон ҳолат ҳаққу ҳуқуқи фарзанда ба худаш гирифтан надорад. Гуфтагиам ки дар кадом ҳолат тоқа ҳаққу ҳуқуқ дорад? Дар ҳолате ки зан ба фоҳишагарӣ меравад, ба роҳи бад меравад, дар ҳамин ҳолат ай болои занаш ариза менависа, зан ай ҳуқуқи модарӣ маҳрум мекунанд. Ба як ҳолати дигае ки мисол агар зан худ шароит надошта боша ё ки маъюб боша, ягон бемор боша, зан худаш ариза менависа ки ман ай уҳдадориями фарзанда мебурам, розиём ки падар бигира фарзанда. Дар ҳамин ду ҳолат метавонад падар бигира фарзанда. Дар дигар ҳолат баъди ҷудо шудан ягон роҳш нестае ки фарзанда бахчон бигиранд. То 12 солагии фарзанда. Вақте ки фарзанд 12 сола шид, дар ҳамин ҳолат метавонанд ки бо ариза бинависа ай сари нав падар ба суд муроҷиат кунад. Дар ин ҳолат хости дили фарзанда бад гӯш мекунанд. Мақсад ӯ то 12 сола расиданша суд ришад мекунад ки ҳамин фарзанд ба модар мемонад, падар ба ҳамин фарзанд алимент месупорад. Ана вақте ки фарзанд 12 сола шид, метавонанд дар суд мисол даъватшон мекунанд, падар модарша ай фарзанд мепурсанд ки фарзанд кати ки будан мехоҳад. Суд мепурсад судя кати падар мехоҳ ё ки кати модар. Инам хеле ҳолат дорад. Дигар ягон ҳолате нестае ки фарзанда падар бигира ба тарбияи худаш калон кунад, ба вояб расонад. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Савола додай Маҳмудов фамилияш будай. Агар арӯста бизанӣ, карочи тайша таш бидозӣ, ягон одами бегона бинаву, мисол ҳамсояи ҳамун духтар боша, бирава ай рӯи мо шикоят кунад, ҷавобгарӣ дора ё ки не? Албатта ҷавобгарӣ дора. Ҳозира ҳамин ҷиноятое ки мо ба чашмон мебинем ё ки мехонем дар ҳамин сайтҳои интернетӣ, бисёраш даъво ай рӯи ягон ҳамсояшонай. Мисол як кас зада истаед дар хонааш, ҳамсояш мерава ай болои ба ё даъво мекунад ки рӯз наметанам ё шаву рӯз ҷанг мекунанд, иша мезана, ҳақорат мекунанд. Мерава ай болош ариза менависа ва ёро ба ҷавобгарӣ мекашанд. Мақсад ки ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Мегзарем ба саволи навбатӣ. номаш будай Честен МС, ягон реперай ба хиёлом. Акай сорбон ҳами академияи военниро дар Тоҷикистон бихони хуба ё ки дар Россия, ва ҳами тоҷик метавонад дар Россия академияи военни бихонад? Албатта ки метавонад академияи военниро дар Россияра бихонӣ. Дар бораи хубиш дар инҷа бихонӣ, дар уҷа бихонӣ, шаки хоҳиши ҳар як таихтае ки шароитона нигоҳ карда дар Россия мехонӣ, дар Англия мехонӣ. уш кори шумо. Ба фикри ман ки дар ватани худмон беҳтарина бихонӣ агар. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Саволи навбатиро додай номаш Таҷшод. Бародар як савол дорам. Гуфтам як оила ду писар, не ки падараш вафот кардагӣ, дуюм фарзандаш 17 сола, метавонанд якумша гирану баранд ба хизмати ватан. Ана вақте ки падар вафот кард, фарзанди калонӣ уже дар оила бигем пешбарандаи ҳамун оила мешава. Мақсад ҳамун оиларо мехӯрона, мепӯшона, бардӯши ҳавай мешава. Пешрафти оила, рӯзғор, хурду хӯрок ҳамаш бардӯши ҳавай мешава. Дар ин ҳолат наметавонанд ки мақсад ӯро бигиранд хизмат баранд. Барое ки падар нестай, ҷои падараш зиндагиро ҳамин фарзанди калонӣ пеш бурда истай. Дар ин ҳолат ӯ фарзанди калонӣ метавонад ки хеле як намуд справкай намира мерем хитона ба қайд мегирем. Инам хеле справкай мерем ба прокуратураи ҳарбӣ муроҷиат мекунем. Вақте ки падар ай олам гузашт, ду фарзанден, мақсад фарзанди калониро бояд хизмат баранд, ӯ ҳатман бояд бирава худша дар қайд бигира ки дар ҳақиқат падари ҳамун вафот кардагиай рӯзгори зиндагиро ҳамин худаш пеш бурдасай. Дар ин ҳолат ҳамин хеле справкаш метан ай хизмати ҳарбӣ озод мешавад. мегзарем ба саволи навбатӣ. Савола додай номаш Шоҳмансур Сити будай. Салом ака, чӣ хеле ки хитон гуфтен дар бораи духтари ноболиғ. Агар алоқаи ҷинсӣ накарда бошӣ, бигӯянд ту кардай баранад милитсия дабит, яъне ки тӯҳматат кунанд. Чӣ гап мешава баъд? Бародари азиз, як бори дига салом алейк. Дар ин ҳолат мо дорем суд экспертиза. ҳамин қад чиз барои доказат кардан басе. Мебари духтара экспертизаш мекунанд, муайян мекунанд ки ки кати авай алоқаи ҷинсӣ карда.
ҳамин худаш баса ҳамқа кор. Ана мегзарем ба саволи навбатӣ. нависта як кас номаш Зенит. ӯ барномаи дигари дам ҳами бача савол дода буд. Ба фикрам хуб бачаи фаъолаи барномаҳои моро ҳамаша тамошо мекунад. Зинда бошӣ бародар. И футболистаи чия намедонам, номаш Зенит навистагиа фақат. навистай зинда бошӣ акаҷон, раҳмат барои саволомона ҷавоб метиҳем. Як саволи дигар, масалан ҷанге ки дар вай одамкушӣ мешавад як ба як ва боз ҳамин намуд бисёрӣ, яъне ки талпа ба талпа мезананд. ҷавобгарӣ кадомаш вазнинтарай? Савол аз студентҳои ғариб. номи асосии худам Некруз. номашам нависта будай ҷаидов Некруз будай номаш. ҷавобгарӣ ба ин ҷиноятҳо ака михелае ки вақте ки ту як ба як мезанӣ ӯ мемра ту худат тоқа ҷавоб метиҳӣ, яъне ки барои худат тоқа ҷавоб метиҳӣ. ҳамун ҷинояти вазнинда ҳисоб мешава одамкушӣ. ана вақте ки талпа ба талпа ҷанг мекунем, мақсад 20 касен, аю тарафам 20 каса, 20 ба 20 мешапенам хеле, дар байни як одам мемра, 39 одами дига зинда мемона. Не ки барои анаму як одам 39 одам ҷавоб метиҳад. барое ки ин ҷангам як вай дора ки ту дар оҷа тамошобин ҳам бошӣ ба ҷавобгарӣ мекашанд. савчасни гуфтад мера ҷавоб метиҳӣ. барои ҳамин ҷавобгариш ака вазниниш ҳамин дае ки барои як кас ҳамун 39 кас ҷавоб метиҳад. а так худат тоқа бошӣ, як ба як бошӣ, мисол худат тоқа ҷавоб метиҳӣ. ай ҳама хубаш ҷанг накунем барои ҳамин 39-40 кас барои як кас тирадад накунем. мегзарем ба саволи навбатӣ. як кас дига савол додай, ай ҳамира ҳурӯ агар аблава моро биқапа бара ҳами ай рӯи қонуна ё ки не? номаш навистагӣ несиҷа ба фикрам. ай рӯи қонун агар бигирем, бародари азиз, бояд маву тура ба ҷавобгарӣ бикашанд, барое ки маву ту хизмати ҳарбӣ мегрезем. давлат вақте ки сар мешава аблава, хонаи ҳар яктаи мову шумо рӯй мекунам повиска ки марҳамат фалонӣ фалонӣ вақти хизмати ту шидагия, яъне ба 18 сола расидагӣ, дар ҳеҷ ҷо таҳсил накардасти, марҳамат хизмат биё. не ки дар ин ҳолат мо чӣ кор мекунем? мегрезем ай хизмат. баъду бечораро маҷбур мешаванд ки айра ҳурӯ қапан барам, барои саллат нест дар часп. ма бигрезем, ту бигрезӣ, уш бигреза, ӯ барои ватан ки хизмат мекунад. аки ма дар инҷа худам мисол овардам, не ки ма худам аз баски ки донишҷӯям, ина 5 курсам дар ҳамин факултати ҳуқуқшиносӣ, ҳамин сабаб мара намебаранд хизмат. так аз салини одаморо ма дар назар дорам ки уш бигреза, иш бигреза, ӯ як дигаш бигреза, баъд дар ватан ки хизмат мекунад, яъне ки моро ки нигоҳ мекунад ки ором хоб кунем. мо дар хонаомон ором хобем, не ки якҷо медонем ки ӯ бечораи саллато дар чӣ аҳволанд. шабу рӯз бечора хона мераванд, ма шуморо нигоҳ мекунанд, ватана позбонӣ мекунанд ки тинҷиву амонӣ бошад. ба ҳамин хотир хубаш ки ҳам повискат меояд брай хизмат кунем, ба фикри ман ки хубтарад. ана барои ӯе ки ҳаққу ҳуқуқ доранд, айра кашакзада бигиранд баранд, ё ки даст пота меқапанд мебаранд, хелат ай рӯи қонун ва ё ирам ҳақ надоранд. не ки ай рӯи маҷбуришона мекунанд, накунанд ӯ часта ҷо саллат меравад. ба ҳамин хотир мекунанд. а так ай рӯи қонун мумкин естае ки шаҳрванд айра бигири кашакзада ту мошина бор кунӣ, барӣ ҳамун повиска рӯй мекунанд ба хонаи ҳар якташ. повиска ки рӯй кардан, ӯ хизмат нарафтанд, ай бечораҳо маҷбур мешаванд баъд айраҳ биқапанд, ягон ҷои дига биқапанд. мақсад ки ҷавоби ту ҳамин буд ба саволат. мегзарем ба саволи навбатӣ. нависед Далер Қурбонов, ному фамилияш. салом ака, барои паспорт кардан роҳи осонша фаҳмонед, бемалол бошад. ака барои паспорт кардан ба фикрам ки ҳама медонанд бояд чӣ кор кунанд. мерай ҳамун ҷои зистат справка мегирӣ, аюҷа справка мегирӣ, мерай паспорт нисол. ҳамин қарор дораи паспорт кардан ба фикри ма ки ягон ҷои мушкилӣ надорад. мушкилиш дар ҳамун ҳолатае ки мисол ту ай 16 сола ки гузашти, ҳамун син соле ки ту расидагӣ бояд паспорт бигирӣ, ай ҳамун 1 сол 2 сол дер кардӣ, ай баъд мерай штрафша миспорӣ барои давлат ки ту дар ҳамун вақташ паспорта нагирифтӣ. бе документ бигем гашти 1 сол 2 сол, дар ҳамин ҳолат ту мерай дар давлат штраф миспорӣ ки ман ҳамин тӯли 1 сол бе паспорт гаштам. а так дига ягон ҷои мушкилӣ надорад ки
паспорта ягон давдав кунӣ ё ин сура ё сура ҳамаш худаш барои мо шуморо муайяна ки ҷо бирем чӣ кор кунем бояд. инак саволои имрӯзаи мо ҳамин қабат барномаро ба охир мерасонем. марҳамат шахсоне ки бо савол доранд дар комментарӣ бинависен ва як хоҳиш ки ҳамин вақти саволотона метаҳен ҳамун савола хитон 3-4 бор як бор бихонед ки дақиқтон фаҳмо боша баъд роӣ кунед мисол комментарӣ мада биёяд барое ки ман хушрӯ ҷавобтон метавонам. як хелет менависен хеле камтар нофаҳмо менависен ё ки ҳамхе саросима менависен намедонам акима саволотона хушрӯ аҳамият битаҳем баъд ҳамин саволои пурмазмуну ба маъне боша бо хубтарай ба фикрам. зинда ва саломат бошен ҳамакаса барномаҳои нави моро интизор бошен. бо шумо буд Сорбон Сафаров. дар канали мо подписатсия кунен дар YouTube. бародароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба онҳо духтури дандон дар кор боша агар дар ин ҳами рақамҳои дар экрамда муроҷиат бикунен айноми канали юристиҷаи гап занен ба шумо тахфиф мекунанд яъне бо нархи арзон дандонотона табобат мекунанд. ӯ бародарои тоҷиканд дар шаҳри Москва стоматология кушодагиам ба ҳамин хотир метавонед ҳама каса ба амво муроҷиат кунед дандон мекунанд дандон сафед мекунанд протез мемонанд ва дигар корора мекунанд. дар паноҳи худо бошен ҳама каса.